Ҷавонони фаъол аз 18 шаҳру навоҳии вилояти Суғд дар назди маҷмаи таърихию фарҳангии Истиқлол ҷамъ омаданд. Онҳо гирандагони стипендияи президентӣ, ғолибони озмуну олимпиадаҳои байналмилаливу ҷумҳуриявӣ, варзишгарон, донишҷӯёну хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ буданд. Ин ҷавонон барои иштирок дар раҳпаймоии идона, бахшида ба Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон, омодагӣ медиданд. Пеш аз ҳама андешаи ман дар бораи имрӯза иди таҷлили иди ҷавонон ин аст, ки ин сарҷамъ намудани ҷавонони манотиқи гуногуни кишвар, аз ҷумла манотиқи вилояти Суғд, ки инҳо дӯстӣ байни ҷавонон мебошанд. Ин ҳама иду бошкӯҳ барои дӯстии ҷавонон бояд пойдор бимонад. Боиси сарфарозии кулли ҷавонони Тоҷикистон аст, ки ҳамасола 23 май дар саросари Тоҷикистони соҳибистиқлол Рӯзи ҷавонон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. Мо бояд ҷавонони саодатманди диёр бо донишу малакаи худ баҳри пешрафту ободии кишвари азизамон саҳмгузор бошем. Яке аз ҷашнҳои пуршукӯҳи Тоҷикистон дар солҳои соҳибистиқлолӣ таҷлили иди ҷавонон мебошад, ки аз нигоҳи ман ин бениҳоят ҷашни бузург аст, дар сартосари ҷумҳурӣ қайд карда мешавад. Гирандаи стипендияи президентӣ гардидам ва инчунин дар озмунҳо сазовори ҷои аввал гардидам, ки минбаъд кӯшиш менамоям дар даврҳои минбаъда низ саҳми худро гузошта бошам. Ин соли дуюм аст, ки дар чорабинӣ, бахшида ба Рӯзи ҷавонон, дар сатҳи вилоятӣ иштирок мекунам. Мо ҳар сол ҳамавақт 30 нафар гирандагони стипендияи президентӣ ҳамасола иштирок мекунем, лек мо 92 нафар гирандаи стипендияи президентӣ ва 50 нафар гирандаи стипендияи раиси шаҳр дорем. Аз сабаби он ки лимит доранд, ҳамин сабаб 30 нафар мо иштирок мекунем ҳар сол. Ин чорабин дар сатҳи олӣ мегузарад. Сарояндагон аз ҳар як гӯшаву канори ҷумҳуриямон барои баргузории ин чорабинӣ меоянд. Ҳамаи волонтёрон ва ҷавонони шаҳри Истаравшан аз чунин чорабинӣ иштирок кардан хеле миннатдоранд. Ин ҷашн хеле барои ҷавонон як нерӯи созанда мебошад ва барои пешрафти асосии ҷавонон ва барои асосан мо, яъне ҷавонони ноҳияи Зафаробод, хеле серивақтӣ буд ва мо 27 нафар имрӯз дар ин ҷашн ширкат варзида истодем ва ман миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яъне мерасонам, ки барои мо ҷавонон тамоми шароитҳо, аз ҷумла стипендияи президентӣ ва дастгириҳои ҳаматарафа, яъне ба мо пешниҳод шудааст ва хеле мо яъне ифтихормандем. Роҳпаймоии ҷавонон аз 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, бахшида ба Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон, ҳамасола ба ҳукми анъана даромадааст. Дар чорабинии имсола наздик 20 000 нафар ҷавонони касбу кори гуногун, варзишгарон ва 800 нафар гирандагони стипендияи президентӣ иштирок доштанд. Онҳо бо рӯҳии идона ба макони роҳпаймоӣ омада, ҳамдигарро бо Рӯзи ҷавонон шодбош мегуфтанд. Таҷлили Рӯзи ҷавонон аз ҷониби, аз он ҷумла ки аз ҷониби давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳамасола ҳамича роҳандозӣ гардид, ин бори дигар ҷавононро ба як рӯҳии ватандӯстӣ, рӯҳии хештаншиносӣ, имрӯз ки мана чӣ хеле ки мо дидастем, ҷавонон бо як рӯҳии баланди, ҳисси баланди ифтихори миллӣ баромада, масалан, ҳамин дар ҳамин раҳпайма кардастанд. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки яъне сиёсати давлатии ҷавонон яъне дар меҳвари сиёсати ҳукумати кишвари қарор дорад. Мо барои саҳм гузоштан дар раҳпаймоии марказӣ, ки ин лаҳза баргузор гардида истодааст, аз ҳисоби гирандагони стипендияи президентӣ, ки Панҷакент минтақаи дурдасттарин аст, мо 10 нафарро дар ин ҷо ҷалб кардем ва аз ҳисоби ҷавонон волонтёрон бошад 20 нафар ва дар ҷамъ 30 нафар имрӯз ҷавонон дар ин чорабинӣ аз шаҳри Панҷакент бо иштироки муовини раиси шаҳр, муовини самти идеологӣ, роҳбарони сохторҳои воҳидии самти кор бо ҷавонон ва варзиш низ иштирок доранд. Мо хеле хурсанд ҳастем, ки чунин Рӯзи ҷавонон бо як шукӯҳу шаҳомати хеле баланд пешвоз гирифта мешавад ва мо ҷавонон, ҳамавақт варзишгарон, кӯшиш мекунем, ки парчами ҷумҳурии азизамонро дар арсаҳои байналмилалӣ баланд. Аз федератсияи ушу зиёда аз 20 нафар варзишгарон дар ин роҳпаймоӣ карда истодаанд. Бо шиору овезаҳои гуногуни ватандӯстона ҷавонон роҳпаймоиро аз назди маҷмаи таърихию фарҳангии Истиқлол оғоз намуданд. Бинобар гуфтаи ин ҷавонон, баргузории ин гуна чорабиниҳо ҷавонони минтақаҳои гуногунро ба ҳам меораду дӯстиву муттаҳидиро байни онҳо мустаҳкам менамояд. Роҳпаймоии ҷавонон тавассути муҷассамаи Исмоили Сомонӣ то назди театри давлатии ба номи Камоли Хуҷандӣ. идома ёфт. Дар ин ҷо ҷавононро барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ интизор буд. Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ба ҳамаи шумоён муборак бошад. Доимо ҷавон бимонед. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо суханони табрикотӣ кулли ҷавонону сокинони вилоятро шодбош гуфт. Таъкид карда шуд, ки бо мақсади татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон ва дастгирии ҷавонони соҳибистеъдод пайваста корҳои муайян ба сомон расонида мешавад, аз ҷумла сохтмони иншооти иҷтимоиву варзишӣ, таъмини оилаҳои ҷавон бо манзил ва қитъаи замин, ҷудо гардидани грантҳо, татбиқи имтиёзҳо барои мутахассисони ҷавон, таъсиси стипендияи президентӣ, инчунин стипендияҳои раиси вилоят ва раисони шаҳру ноҳияҳо, ҷудо гардидани мукофотпулиҳо маҳсуб меёбад. Ҷавонони фаъоли вилоят ва дар симои шумо кулли мардуми сарбаланд, хусусан ҷавонони саодатёри вилояти Суғдро, ки дар асл вафои кишвару миллат ва созандагони фардои ватани маҳбубу соҳибистиқлоламон ҳастед, ба муносибати Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон самимона табрику муборакбод гуфта, ба ҳамагон сиҳатмандии комил, вақту иқболи накӯ ва барору комёбиҳо таманно менамоям. Дар идомаи суханронии роҳбарияти вилоят таъкид намуд, ки ҷавононро зарур аст, ки бо аз худ намудани дастовардҳои технологияи замони муосир дар мубориза бар зидди ҳама гуна хатару таҳдидҳои ҷаҳонӣ муташаккилона ва огоҳона фаъолияти худро вусъат бахшида, такягоҳи воқеии ватани маҳбуби хеш буданашонро собит намоянд. Дар қисмати фарҳангии чорабинӣ бошад, санъаткорони вилояту ҷумҳурӣ бо сурудҳои ҷаззоби хеш шоми ҷавониро шукӯҳи тоза бахшиданд. Чорабинии идона наздик 3 соат идома карда, бо ҳаво додани мушакҳои ранга ба охир расид. Тоҷикистони мани, набзи дилу ҷони мани.